Шину бин. Шину бин. Шину бин. Шину, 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 бину, бину, шину, шину, бин. Шину, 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 бину, бину, шину, шину, бин. Шину бин. Салом, дӯстони азиз, тамошобинони барномаи Шину бин. Дӯстони азиз, имрӯз бо шумо Умедҷони Султонзод, Насриддин Асадуллоев ва Сулаймон Сафаров бо шумо рӯпара ҳастем. Меҳмон дорем, а? Меҳмон дорем, меҳмон бисёр дорем. Меҳмон бисёр дорем имрӯз ки. Бале, бениҳоят зиёд. Мо худмон бисёр даъват кардем, ки ҳамин студия пур шавад. Меҳмонои қизиқ дорем. Қизиқчӣ. Футболист, актёр, Мантиёр, мантиёр, шахтиёр, режиссёр, шахтёр, гурӯҳи Арабшо компания меҳмони барномаи мо ҳастанд. Марҳамат. Марҳамат, марҳамат. Ассалому алайкум, ассалому алайкум. Шом биям. Хуш омадед. Хуш омадед. Саломат бошед. Ин гуфти Сулаймон, бисёри меҳмонои моро тари мега, хушрӯ шуда, як ҷо омадед. Ай хона. Ҳар сунда як ҷо зиндагӣ мекунед? Не, ма. Ту барои худу ҷавоб гуфтеси. Ман рости гап, Умедҷон, хориҷа рост хеста ман пеши мо будам. Хоб, кадом хориҷа? О, ёвон хориҷа. Ёвонро хориҷа мегӯед? Метро кати омадӣ? О, метро кати. Ҳарчи бо ҳами аввал ҳар ҳафта пас мо виза мегирифтем, ҳарчи визаро айбан гирифтан, хеле хуб шуда. Ҳозир виза хат нест. Ози озод шудага? Озод. Бисёр хуб. Ёвон Сити. Э, бача, Ёвон Тити. Хеле машҳур доштанд. Манчестер Ёвон Тити. 45 сол пеш буд, агар хато накунам, будроин дар Википедия ҳаст. О, ёдам ҳаст, ёдам ҳаст. Манчестер Ювонтид. Ювонтид. Ювонтид, ай давраи Союз. Агар вақти шумо як ҷо омадед, чӣ хеле омадед, чӣ ба? Ин сади зада? Чӣ гуфт? Чӣ гуфт? Гуфт, хонаи ман чӣ гуфт, ман дигар хонатон рафтам. Дар инҷа нагуфт дигар хонара. Сира фош кард Саъдиҷон. Гуфтам, пеш қуртовхона биё. Ин қуртовхӯрӣ рафта. Қурбонҷон, созӣ? Дӯстони азиз, як бор дигар барои шумо ёдовар мешавем, чеҳраҳои гарма шинохтен: Фахриддинҷон, бародари азизи мо, Саъдиҷон ва Қурбон Негматов, ӯ нафаре ки ҳамин шабу рӯз ҳамун саҳнаое ки шумо тамошо мекунеду механдеду ҳаловат мебаред, маҳсули дасти неми бародар аст, ки коргардониша бар дӯш дорад. Ҳамеша паси парда аст. Паси парда аст. Имрӯз пеши парда. Имрӯз пеш парда буровардем. Хуш омадед, хуш омадед. Ташаккури зиёд, Умедҷон, барои бисёр ҳам як меҳмоннавозии хеле хуб ва моро қадр кардем, дар барномаи Шину бин даъват кардем. Мо аз замин то осмон аз ҳамаи шумо миннатдорем. Раҳмат, шумо миннатдор аз мухлисотон шавем, ки мухлисотон шуморо хоҳиш карданд. Аз мухлисиам миннатдорем. Барое ки дар бисёр навистанд, ки ҳамун Арабшо компания, Арабшо компания даъват кунед, ҳамонро даъват кунед. Мо аз сухани дӯста шикастана гардани шайтон шикана, мо шуморо даъват кардем. Саломат бошед. Инҷа айби мо нест. Не, хулас, ҳамин Саъдӣ бисёр як бача активный да дар зиндагӣ. Ҳамин мебинӣ, ҳам ҳаҷуда, ҳунар да, як мебинӣ, ки ҳамин ӯ рӯз дар страница Дана Вайт дидим, калони UFC айку Дана Вайт. Дана Вайт медонам, организатсия дар страницаш ҳамин бародарро дидам. Чӣ гуфтаи сабаб? Саъдӣ биё барои як заррият монҳо инами қадим мухлисо вақте ҷамъ мешӣ ку баъд амуҷа як кимчи ту гап мепартоӣ ба айқафот мухлисо такрор мекунанд. Ту ягон чи гу кани мо такрор кунем. Ина мо мухлисо, ина мухлисо ту кани гу мо айқафоти такрор мекунем. Ин шеъри устод Ҳасан Чилай ҳам ман якум мисраш гап мезанем, шумо айдим ма такрор кунем. Ҳам футболи вариант аё. Хуш омадед тамошо, хуш омадед тамошо. Ҳама каса футбола, ҳама каса футбола. Дар дасти рости мишка, дар дасти рости мишка. Ба дасти чап ба кола, ба дасти чап ба кола. Судья чуррак бикаш, судья чуррак бикаш. Сар мекунем футбола, сар мекунем футбола. Бубинем Тоҷикистона, бубинем Тоҷикистона. Ана мезана гола, ана мезана гола. Гола, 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 гола. Оле, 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 Тоҷикистон. Оле, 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 Тоҷикистон. Тоҷикистон ба пеш! Бо хайде, бо ҳастам. Не, дар ҳақиқат хеле чӣ медудаита? Чӣ мегӯянд? Хеле қувват метиҳад. Хеле мехоҳӣ ки ҳамун ман рост дигар гуфтум ҳамин дарим бурон бозӣ кунам. Уҷа ки бо уҷа бо мухлисо бисёран чӣ хел дар футбол. Ай куҷо пайдо шуд ҳамин идея ки ту бояд ҳамин дару парӯи мухлисо бошӣ ки ба ҳамун гарм кунӣ ҳамун лаҳзаяву мухлисои ба шуру мағал биёриву. Рости гап ма худ дар давраи кӯдакӣ бачани Баҳодирҷон будам. Завқум ки бояд мо футболбоз шам, футболист шам. Не ки ба амри тақдир дар насиби мо мисол мухлиси футбол шидем. Ҳам бо гурӯҳи Арабшо ташкил кардем, баъд мухлиси футбол шидем. Ин мухлисиро мо мухлисои Равшани Кӯлоб ёд гирифтем. Чихел мухлисои Равшани Кӯлоб агар рафта бошед, дида бошед, ранги ҳамо футболое ки Англия, мисол Испания мегзара, мисол анам хеле. Ма ай ҳамо ёд гирифтем ба ҳар вақте ки меомадан ку футбол мешуд, ман мерафтум қасдан дуруни ҳавояда мешиштум. Барое ки дуруни вай дуяш як кайфият дигар дигар уҷа як дунёи дигар. Иҷа мисол дар саҳна бозӣ мекунӣ, мисол ё ки дар кохи ҷомӣ, ё ки филармония, ё ки дар кохи Борбад, мисол байни 2,5-3 ҳазор одам баромад мекунӣ, мисол ҳаҷва мекунӣ, мардум механданд. Дар ҳамун майдони Фрунзе марказӣ, мисол фарқ надорад дар кадом майдоне боша, уҷа зиёда аз 10, 15, 20 ҳазор одам, мисол шумо шоҳид ҳастед, Умедҷон, одам меяд. Ва уҷа мо алоҳида колонка барои туй ташкил кардагим, микрофон, уҷа ки ҳамин баромад кардем ки ҳама бифаҳманд. Ва уҷа дар анекдот мегем, латифа мегем, механдонем ба ҳамроҳи шӯрашон фаҳм бародар. Аввал бу бисёр чо меомӯзем, бисёр чо мегирем. Ина дӯстои азиз, ҳамин бача дурӯғ намегӯяд. Ин кадом футбол аст? Ин футболи худо дурӯғ накунад. Бозӣ ӯ шӯҳрат ай? Ӯ шӯҳрат шуд. Поёнгиш? Усмон ай? Усмон ай, ин бачи Ҷиян ай. О, ин куҷое бирем ҳамҷидан ё. Ҷиян муаррифӣ кунед. Фаҳмам ки. Куҷое бирем ҳамҷидан. Бахтиёрҷон ҳамкори ман ҳастанд, дар Федератсияи футбол кор мекунанд, кличкаш Ҷиян. Лақабаш Ҷиян. Ҷияни хидмон ай. Бахтиёр бугу ҳеч ки намешиносад. Ҷиян бугу, о Ҷиян, Ҷиян, Ҷиян. Алонсол ҳам шуд Ҷиян ном. Ҳамҷа бозии чи ай? Бозии сборни Тоҷикистон хити ва сборни Қирғизистон. Ҳамон бозида 1-0 мо даст боло шудем. Ана ҳамон бозида баъд пагаш бои Ҳабиб буд. Ҳабиб пагашда бой дошт. Астағфируллоҳ, 2 рӯз пас. И 5 сентябр, 7 сентябр мақати иқти маъне. Нек мегӯ ягон олмонӣ дар чӣ пӯшондаед, ҷома тоқӣ мондааст. Немис намегӯ ҷома пӯшондаед тоқӣ. Ана ҳамҷа бой дошт, ба ҳамҷада мо ҳамон бои Ҳабиб эълон кардем. Ӯ шӯҳрат барои Ҳабиб бой дора гуфта хеле кардем. Қати шӯҳрат бой дошт. Ҳабиб қати шӯҳрат мезадам? Қати бачи Ҷиян мезад. Ки мо бой админит кардем, мо гуфтем ака Ҳабиб ту буду ки буди, калон намебуд. Ана му бои гуфтаги шумо ана мирӯза. Нами ҷо ин момента, который дар Инстаграм ҳамун директори UFC биромад, ин ҳамин ҷо ба дод зада. История дамон дигар. История дамон бип, дигар. Ҳа, бип, ҳа, бип гуфтаги. Фикр кардам ки ҳамин одам мухлис дар майдон барои Ҳабиб ҷамъ шидай, не Ҳабиб ҷон, мо барои футбол ҷамъ шида будем. Бахшиш да, бахшиш. Барои футбол Мо барои футболи худмон, мо тими мунтахаби Тоҷикистон дастгирӣ овардем. Яке ай пешмон биромад, Ҳабиб гуфтем, бахшиш да. Шур кардем, Ҳабиб ҳам футбол да ҳаст. Не ки беҳтарин ҳамин корро мекунӣ, дар ваям будӣ, чемпионати ҷаҳондам будӣ. Соли ҳамин ҷилакат хатиб будам? Ҳамин тоқи, ҳамин ҷома барабана набурда будам. Ҳамин рафтем, тамоми мухлисои дунё қатимон акс гирифтан, англиси гап зисан, ису мо ёвонӣ гап зисан, мо фаҳмидесам. Ҳардуш хориҷе? Маро мегӯянд, шумо ай кудом минтақаеда? From мо гуфтем, мо Таҷикистон. Мегӯяд, Таҷикистон куҷода бошад? Ба эсод хелай. Ба мо гуфтем ки ба гуфт ки президент окей. Мо гуфтем, ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонов. Ба як эсод хелай. О, Трамп, Трамп. Гуфт ки салом кард Трамп, натонист ку, гуфтем, о, ана мо зурем. Диги суратгирӣ бибин. Ҳамҷа фахр кардем, ифтихор кардем, ифтихор кардем ки чунин мисол роҳбари давлат дорем, пешвои миллат дорем, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, тамоми дунё мешиносад. Бале, бале. Бале, мо чӣ гуфтесен шумо? Ин саҳна чие? Ин ба кинам. Ҳофиза, ҳофиза. Кинам. Ин саҳначаи ҳофиза. Бесте, шумо намедонед. Ин коргардон медонад ин гапа. Қурбон Негматов, тавре гуфтем. Ин кадом саҳнаи Қурбон ҷон гуфтӣ? Саҳначаи ҳофиза аст, ку? Да толор. Дасто боло. Ҳа, дыз, дыз. Ҳа, ин саҳнача дар ноҳияи Хоҷамастон буд. Абдураҳмон Ҷомӣ съёмка шуда. Ҳа, кӯйбеш. Қурбон, хай ман ё ҳар ё кати ҷураём. Ман ҷура мешӣ? Ман ҷура мешӣ? Бо як ҷо хондагӣ. Мо солҳои сол ман ҳар душона панҷ-панҷа борӣ медонам. Иёам маро ҳам хел медонам. Дар саҳна қатъи ҳар дуямё кор кардан барои ту чӣ хеле мисол душвора ё осона? Барои ман хеле осона. А чӣ ҷиҳат осона? Ачате ки инҳо кор кардагӣ омодагиам ва тарзи корам мефаҳмам. Барои ман осона, ман азоб намекашам вақти съёмка. Я дубли, я дубли. Ха, як я дубли не, ха, як осонтарак. Қариб стажи кори дорам, на? Стажи кори дорам. Азоб наметиҳам. Дипломаш айстодана куч. Не, куч буд. Айстодур сап сурх шуда. Рост диплом меги тон кардагӣ. Ман мефаҳмем маргансов рехта болоша. Ҳоло як сурат партофтикем дар Фейсбук, дар Инстаграм қариб 10,000 пролайк мондагиам. 10,000 лайк мондага. О, на, боло, боло, боло. 10,000 лайк гирифтига, 1084 та комментарияй. И дрид, друг, да, 4 саати дига. Ростига. Яки аз стрелкош да гап нестаем, ба болош поезд зашага. Як аз наистия ки ака комментари да ҳами касна бурук да мана аренда немети бахраби той дору ман дошта гуфтам, ака успед накардем, ма фурӯхтум шуд. Сол чанда? 2000. 2000. Бист. Ки вақт беақл дедин, бо чӣ мепӯшидем? О, рангиш мозич мо мепӯшем ку. Рости гап Умедҷон, кадоме комментар да ҳар чӣ менависе ку, ман хайр розиам, гап нест, раҳмат барои нависан то. Не ки ҳамун давру замонда моду да ҳамхелӣ буруко буд. Ҳар чӣ мегӯм, ҳамун суратгирак тифлиёмон мегирифта. Тавре ки мо медонем, Саъдиҷон мухлиси ашадии футбол гуфтем, ина расмо шуда дидем, ҳамин мухлисӣ дар кай сар шуда Саъдиҷон? Рости гап, давраи шӯравӣ буд, ман синфи ду мехондам. Синфи ду мехондам. Мана падарам там мухлиси ашадии Помир буд. Агар Помир бидуни давраи шӯравида, чихе диги давлату мисол Россия ҳам бозии Помир зур мешид. Ҳар як бозии Помир майдонои мо ҳамин стадиони Фурӯз 21 22 ҳазор одам аншлаг мешид. Шодравон Ҷамшед Исмоил мехонд ку Помир. Ӯ барои виши диги баромада мешуд, устод Ҷамшед, устод Шодравон Худо раҳмат кунад хондан. Рости гап ҳамин ман отама илтимос мекардам, зору мекардам ки ота мара як бор ҳамин бозии Помир бар ман пеш тамошо кунам. Баъд хонада кондиционер набуд тобистонда. Ба ма шав то рӯза ин хеле агар шумо бодбарака бифаҳмед, бодбарака. Ин хеле чӯхти то медодӣ, шамол медодӣ. Шав то рӯза мо отима шамол додигим, ба бозии Помир мо овардагай. Бозӣ шамол вуручат кардагай. Шамол вуручат кардагай. Шамол аммо шамол вори оварда кард. Шамол вори овард. Баъд бозӣ аёдам аҳ намерояд. Аҳ ҳамин бозӣ аёдам. Кадом бозӣ? Бозии соли 90 буд. Соли 1990 дар ҳамин майдони марказии Фрунзе, шаҳри Душанбе, ӯ вақт Фрунзе буд. Бозии Спартак Москва қитъи Помир Душанбе буд. 5-1. Помир ҳамон рӯзо 5 гол зад. Помир Душанбе 5 гол. Баъд ҷарима 11 метра шид. Валерий Шумаров рақами 9. Спартак. Ай Спартак. Ҳамин ҳам вратаролям дар ёдам аст, дар кудом куҷо дишидигем, куҷо дишиди, ҳама дар ёдам аст. Баъд ҳамин туп монду Валерий Шумаров дарвозабон Андрей Манаников. Андрей Манаников буд. Зад гол. Ман хестум гол. Кушодидам. Хе нигоҳ кардам, ҳеч ка гол намегад. Отимам бо кам кам шуд буд. Хеле биши дар падару налад мо аёвон бале чӣ говаре. Аҳ, аёдам намедаям бозӣ. بکشم بناز روزی سر زلف مشک رنگه، بکشم بناز روزی سر زلف مشک رنگه، ندیهم زی دستیم با اگر آورم بچنگه، ندیهم زی دستیم با اگر آورم بچنگه، سر زلفی او بگیرم لب لعل او ببوسم، مراد اگر نترسم زی دو چشم شوخ و چنگم، سر زلفی او بگیرم لب لعل او ببوسم، مراد اگر نترسم زی دو چشم شوخ و چنگل، بکشم بناز روزه سر زلفی مشک و رنگل، بکشم بناز روزه سر زلفی مشک و رنگل. دلم آین است و در وی رخ او نمی نماید، نفس بیزن یابانی بگذر زیر رنگت. دلم آین است و در وی رخ او نمی نماید، نفس بیزن اومل جان بگذر زیر و رنگت، بکشم بناز روزه سر زلف مشک و رنگت، بکشم بناز روزه سر زلف مشک و رنگت، ندیم زی دستیم با اگر آورم بچنگت، ندیم زی دستیم با اگر آورم بچنگم. آفرین آفرین آفرین. رحمت умеҷон ки аз чои набочои дам карда овардӣ, овозои мо ҳуй шид. Соза буд, дар кошид буд, бугу асал биёрум. Не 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 не. Бо овоз ҳуйтар шуд. Неки ку оли ту халос нест яю гитара. Мегем ки Фахриддинҷонам бисёр садои ҳамин хел махмалини, бисёр садои ширини, қандалоти. Як сурудам ба фикрам ки Фахриддинҷонам дасти холӣ омадагӣ нест, кисои пуркати омадагӣ. Суруд аз шодравон. Ман ҳаҷвира бисёр назм медохтам, мехондум. Қади Саъдиҷон Ана бояд суруди ҳаҷвӣ кардем, вақте ҳам номдор шидан монда, қад Саъдиҷон ба як суруд қайтарма. Вақте ҳам қайтарма кунӣ духтаро бидохӣ. Олам аст, Ана чи аймода намеброям гу. Зафарча қайтарма. Зафарча қайтарма. Рави Кумар, чи Рави Қадам. Кадом суруда мехонем? Лай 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 лай. Духтаро хушрӯ кунен, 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 атр занен букунен. Духтаро хушрӯ кунен, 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 атр занен букунен. Дар хона ки зих мешен, хезен бирешу кунен, хезен бирешу кунен. Бачаҳо безан шидан, орос мегӣ нисфаш хулиган шидан. Орос мегӣ бачаҳо безан шидан, орос мегӣ нисфаш хулиган шидан. Орос мегӣ баъзеш дар марди корӣ, баъзеш арақ шидан, баъзеш сигарет кашидан. Духтаро хизу кунен, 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 пеши Умеҷон биен, Наен. Биё шину бинабин, бибин, бибин, кеши Саъди Фахриддин, Дин дин дин. Қайтарматон мекунем, кунем, кунем, худтон бурешу кунем. Бам бам. Офарин, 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 офарин. Беҳтарин, ай ҳами ҷотон наҷмида, шумо ҳами хелутон ҳамун тараф. Мо як бозӣ мекунем хатитон. Не ки ман хоҳиш мекунам, ҳами ҳар дутон боз зиёдтар чашмотона поён кунед. Пӯшен чашмотона. Не, на чашмошона беҳтараш пӯшан. Беҳтараш пӯшан. Мо як бозӣ мекунем хачимо. Поён кунем пӯшем? Саъдиҷон, ту мехости қатъи ҳамин одам якта рақс кунӣ? Қатъи ки? Қатъи ҳамин як одама, қатъи ҳам рақс карданӣ? Одаме гина дар ақиби зистагия. Чӣ хеле рақс мехоҳӣ қач кунӣ? Фарқ надора, ҳамин чизе боша мекунем. Қатъиша? Мешиносиша? Хайр, мумкин шояд дида бошам, шояд надида бошам. Шояд ки паланги хуфта бошад. Метавонӣ ки ҳамин одама балешкои Истиқлол да бидрори ягон хи гапзанон карда, што ба ҳамин одама бидрори балешкӣ кунад. Чӣ бане? Чӣ бане? Дар бари мегириш бари барабанда. Пеш барабанда? 100% мегирем ша. Санаи ҳаҷи қаҷи бозӣ мекунӣ? Чӣ роне? Мекунем. Авқот пазата айдас авқот мехӯрӣ? Ана миша намехӯрам. Чӣ даки? Хатто авқот мекунӣ, дар худаш метӣ, дар вай метӣ? Не, не, не. Не. Қатиш ягон раҳи дур мерай. Мошин хити ё пиёда? Пиёда. Хараки. Мерам, мерам. Агар 50 сом қарз пурсад метӣ шамида? О, ме 51 сом метам. Ясм зиёдтӣ. Кияй ба фикр та меодам? Мумкин одам набошад. На одам. Фахриддин? Хеле. Салом гуфте сайта, чӣ чӣ мегиша? Ва алайкум ассалом. Ман чашмо мекунам. Дӯсташ медорӣ? Не. Чӣ да? Хушрӯй безеб. Безеб ба фикрам. На одам думонам дора, на ягон ҳашарот дора. Биё ҷо алиш мекунем, мега ту ҳаёти маро буги тамоми састаин қати тамоми чӣ қадр агар дошта бошад ба ногоҳ ман айтира. Розӣ мешӣ? Не, ҳар караёти худашам худованд чӣ қадр ҳаёт мон дудаям худ бари. Хоб, наварак. Ҷурагӣ мекунӣ қатиш? Не. Хеле чим? Намедонам, ҷураи хуб бошад, ҷурагӣ мекунем. Бигӯяд ки як шаб хонатон да хоб кунам, қатид не ки як хона намегӯяд. Просто бетарс мега шабо. Розӣ мешавӣ? Ман хона надорам, мегӯям, ман мондура. Чӣ гуфта нешавам давози? Ягон совет ташава. Агар предмети ҷондор бошад, зинда бошад, не ки беҷон бошад, бумбурай олиш. Туиш файрод кунам мерем. Бигӯ биё ҳам туи маро обод ки баромад ка 20 минут хотя баромад ки ту мерем. Ами ҳамаш мо брем мерем. Худ тоқа намерад туиш, не? Не. Ба фикри шумо кияи? Ба фикри Ба фикри ман касе ҳаст, ки ҳам барнуда нест. Чӣ хеле ай дар назарат, чӣ хеле тофтеса ай мозӣ? Намеяд ҳис кида қафо да истодагӣ ай чӣ хеле ай дар назарат? Экстрасенс. Пашай, ози пашай. Ози пашай. Ташаккури зиёд, метавонӣ бинӣ ҳами нафаре ки ай не Фахриддин бина ба ман Саъдира нишон. Аввал Фахриддин бина ки мо дар бораи ки Саъдиам бинам, баъд чӣ кунам? Акай Саъдиам бинам. Акай Саъди турам би. Ту дам иҷозат мо дар бораи ин гуфтем, охи ту одами ира би ба ман айхта нишон медиҳӣ. Одамара би, ман айхта нишон. Одамара би, изо мекашӣ. Чида? Одами Саъдира нишон медиҳ, дар борааш гуфтем ку. Раҳои дур намери, а? Чӣ гуфтест инҷа? Ин чӣ буд? Қатъи ин сурат тими мунтахаби миллии Тоҷикистон, мунтахаби вай ба футзал. Футзал дар рафта будем, тими мунтахаб рохат чемпионат мир гирифтагем. Астафирулло. Иҷа Эронай рохат ба чемпионат Азия гирифтем. Ин Дризалай, Дризал Эрон. Урмия. Чӣ гуфтесам инҷа? Тоҷикистон ба пеш. То хешага то он вақт сурат мезад. Беҳтарин. Не, пасе время Саъди просто ҳам хеле суратгира мода кардага. Умедҷон, мисол футбол рафтагӣ одам медони асабонӣ меша, мисол вақте ки даста тими мунтахаб бозӣ мекунӣ, ё ки гол зада наметавона, ё ки бой додеси, одам девона меша. Ана ҳамуҷа судья ё ки жёлтый дод бозингарои худмона, ҳамуҷа вағаз кардаги, ман намедонам дарин мад дай. Вағаз кардам тарафи судья, ку судья омад, памара жёлтый дод. Охи мухлис 12-ҳам бозингара. Я ду кард, мо гуфтем чӣ бозингар буд. Ман перевод кардам ки мухлиси вай. 12-ҳам бозингар. Бозингаре. Серано медуре. Не дробу прямо жёлтый дод. Хай иҷа кинои чие мегӯяд? Айнак шиша надорад. Айнак шиша надорад. Светил девушку. Ин сурат рости гап дар бозии АФК Истиқлол бозӣ дошт. Ҳамин сурат акс партофтан дар АФК, ҳамин дар Азия дар байни чанд давлатҳо ҳамин сурат ҷои якум гирифт. Дар ҷои беҳтаринои ҳамин чиёро ҳамин сурати мо. Чанд сум додам ба? Сурати на, сурати на. Чанд сум додам? Айнак шиша надорам. Як вагон раҳмат. Изи шиша надорам. Айнак шиша надорам. Барои шиша набудани ҷои якум. Як расми дигай ин духтар чӣ гуноҳ кардаю бо болои мошин буромада. Мошин ма набарен. Ин саҳнача 1 миллион просмотр зиёд гирифт. Ин духтара нав корда гирифтаги, на ҳамротона. Қурбон, кия ин духтар? Ин Маниҷа ном дорад. Актрисаи навмона. Ак чӣ гуфтем? Ира акай Саъдӣ ёфтагӣ. Рости гап дар Одноклассник маро нависта. Рафтаи Саъдӣ як яъни омад, як мебинем як муза. Ана мешавад. Не худаш омадагӣ. Не, не, Одноклассник нависта, ман Одноклассник дер медорам, просто я мебинам, бо меро. Киам духтарак нависта ки салом алейкум, шумо киен Саъдиен? Ман гуфтам ки о, Саъдием. Ман фалонӣ фалонӣ, ман мехоҳам қатъи шумо рол бозӣ кунам, ман мехоҳам актрисигӣ кунам. Ман гуфтам акс роӣ кун, сурат роӣ кун, бинам та. Ку меши ё намеши? Хай сурат роӣ кард, хай нормально. Рости хеле нормально, тоҷикӣ хеле меша. Баъд вохӯрдем, як ҷое рафтем, мисол вақти саҳна запис карданда. Ба хай дидем, ба ососта ёд гирифт, ососта. Ва имрӯз чӣ ба наомадем? Ака рости гап, оли агар вай реждат мекардем, бо дери бад мешид, акам дер мешид. Диди, иҷа айби манижа буда ё дер? Не, оз замонаест ки ҳар рӯз агар ҳунармандо рӯзи шанбе, якшанбе тӯй биравад, ин рӯзи душанбе тӯй меравад. На вақте бо ягон саҳнада бо ҳаста одаме ки мисол яке мисол мешиносанд шу вақти кӯчада бо қатагӣ мекунад ку яке гапомо мо дига ҷо боло боло биро ку мегӯм хаб ку ту мура Одноклассник ёфтагӣ. Шам мекунам яке мега ягон дига ӯ гап юшида ӯ ки як корвон дар рафта забне рӯпаро ғалт ки обтоида биёр моли манижа да биёр моли манижа да биёр. Як чанд нафар мухлисотон шумо да савол додагианд, биё айнаи сар. Шину бин. Салом алейкум ба барандагони Шину бин ва ба кулли ҳаводорони барнома. Сурбон Зиёев ҳастам. Як савол доштам ба акаи Фахриддин, ба гурӯҳи Арабшо. Акаи Фахриддин, худат дар саҳна будӣ, мухлис худат ҳастем ва чӣ шуд ки саҳнаро як муддате тарк кардӣ ва боз баргаштӣ? Ҳамин саволро мехостем аз худ бифаҳмем. Ака, раҳмати калон ба диққатон. Беҳтарин савол, бисёр ҳам як саволи олиҷанобӣ. Шуда будӣ? Мухлис пурсиса. Рост мегӯӣ. Механдӣ? Ака худо медонам, худои таоло. Умедҷон, ту ҳам медонӣ. Бисёриҳо медонанд. Ман ҳеҷ мегам, ман иҷа ман дам кунем, ман чой каву дам мекунам, ман чой мерезам, ина чой мерезам. Худат ҷавоби ӯ мухлис да бугӯ охир. Куҷо да будӣ? Мактаб, академия да будӣ, куҷо да будӣ? Лагер да будам. Лагер да будам. Табобати чашмом да будам. Акун ози вақтиш бо вақти ҷарроҳӣ шидагиай, ҳамра ҷарроҳӣ бояд бикунам. Хайр набудам, рост мегам, муддати қариб 2 сол набудам, рост мегам. Диди мухлисо дарад, чашми мухлис метова охир. Баромадам ки баъд ҳарчи ҳамин Қурбон Неъматов қати Саъдиҷон гуфт ки биё бугӯ барномаро сар мекунем, пеш бибарем якҷо. Беҳтарин корро кардем, беҳтарин корро. Ма ҳамун дар муддати ине чанд қай ки Арабшо компания куҷое да будену, ранги ҳамин гуфти гапо куҷое да будену, лагеро да гуфт. Баъд яке ҷамъ шудем, як суратона дидам. Ман дар ҳамон сурат бо комментария нависагим. Ҳам хирсан шудам, бешухӣ. О, ман хирсан шудам ки дидам ки ҳаматон якҷоя шудем. Не ки ҳозир бо ба фикрам ки бо Суннат Комил. Ака Суннат худи Комил як барномаи Тоҷикистон ба пеш кардагиянд, аммо мисол латифаро ранги мовори саҳна карда дар ҳамон чишон чӣ мегӯянд, канали Ютуб доранд, алоҳида чӣ мекунанд, мисол нақш бозӣ мекунанд, мепартоянд дар Ютуб. Яке мо маслиҳат кардагем, бо як бор дига ҷамъ кардан мегирем. Ро надорад ки мо парокандаем, мо якҷоием. Шину бин. Салом алейкум ба барандагони барномаи Шину бин. Ман Фурқат Ҷумъазода ҳастам. Як савол ба гурӯҳи Арабшо ба акаи Саъдӣ доштам. Акаи Саъдӣ, чӣ хеле ки мо медонем, шумо ҳам мухлиси ашаддии футбол ҳастед ва ҳам ҳаҷвнигорӣ мекунед. Агар байни ба шумо як интихоб шавад, шумо футболро интихоб мекунед ё ин ки ҳаҷвнигориро? Мехостем ман инро донам. Ам футбола тупуш дар кӯята мекунад, чи намун барабан чарак. Ё ки чаракаш. Ҳами хея ки вай шава ки барои ту интихоб бошад, мегӯянд ки масъала интихоб ку ё ҳаҷвнигорӣ ё ки як роҳ шақаб. Кадомша ту мисол метавонисти ба осонӣ интихоб кунӣ, да? Хай, ҳаҷвнигорӣ, охи ман ин соҳаро хондам. Айрӯи ҳамин соҳаро мешиносам, футбол дам дурам, мегӯянд ки актёр омад ё ки Чанд сол ҳаҷвнигор хондӣ? омад. 7 сол хондем. 7 сол дар донишкадаи санъат хондем. Чӣ ба 7 сол? 4 сол буд давраи муда. Ки 4 сол буд, чӣ ба 7 сол ака? 3 сол дига ту дар куҷо будӣ? Рости гап, хона мерафтам, меомадам дар рӯи студентӣ, отам мепурсид ки чанд сол шуд хондаистӣ? Мегӯям ки 7 солай. И куҷо ту хондаистӣ? Мегӯям ки донишкадаи санъатам. Е бача, ӯро ҳам медонистӣ, ту мехондӣ вақт. Саволи да чӣ ҷо гуфтӣ ака? Ажнигорида. Ҳасан Қосимов ҳастам, ҳунарманд. Аз акаи Саъдӣ ва акаи Фахриддин як дархост дорам. Акаи Саъдӣ як суруди ҳиндигӣ бихонанд, акаи Фахриддин бошад акаи Саъдиро тақлид кунанд. Суруди ҳиндигӣ акаи Саъдиро тақлид кунанд. Бе музика. Ако мера ҷано галиё мера ҷамусе. Акаку Ако мера ҷано мера ҷам се. Аҷ ки ми пиар. Мира Мамаҷон мехон ку Мадонна. Ҳамро. Беҳтарин, беҳтарин. Инаи Шинубин. Салом ба кулли ҳамватанон, ба кулли бародарон ва кулли ҳаводорони гурӯҳи Арабшоҳ ва Саъдиҷон, Фахриддинҷон, ҳамчун ака, ҳамчун бародар, ҳамчун устод акаҳоро ҳурмат мекунам ва ба Саъдиҷону ба Фахриддинҷон саволи ман ҳамине ки чӣ хел мо се нафар Сунатулло, Комил ва ман якҷоя шудем ки бо гурӯҳи шумо омехта шудему як гурӯҳ шудем. Ҳамиро ба мардум бигӯед. Боқӣ паноҳи ҳамаи шумо ба Худо. Ҳама вақт ханда дар лабонатон сахранид бошаву ғаму андӯ аз дилтон удалид бошад. Сарбаланд бошед. Саломат бошед, Дӯстмуроҷон. Рости гап, сарбаланд бошед, Дӯстмуроҷон. Рости гап, соли 2002 мо шаҳри Русия сафар кардум. Баъд соли 2003 омадум. Омадум, Фахриддин дидам дар донишкада. Баъд Фахриддин гуфт ки ман яду бачаҳоро гуфт ҷамъ кардам, бисёр маҳорати хуб доранд. Ҳамиро дар гурӯҳ дохил кардам. Мисол, ҳамиро биё ҳамиро мебинем. Баъд як ҷои хайр рафтем, дидем, бо Фахриддин гап зан охир. Ино квотаи президенти қати омада будам барои театри Данғара. Театри Данғара хондан муаллима ки дарс медод. Саодат дарс медод. Баъд як барномаи суҳилнавӣ буд, мара гуфтанд ки Мирахмедов, вай кун Фахриддинҷон, ина вай мекунӣ то, мана гоф экзамен ба мешавад. Гофсад меравад, гофсад меравад, халтаи носад меравад. Гуфтам чӣ кор кунам? Гуфт хай инам хел мекунӣ, гуфт барномаро хушрӯ мекунӣ, инамҷа баҳои туам хел мекунӣ, кори дипломӣ мешавад дар режиссёрӣ. Гуфтам майлаш. Баъд хай ман бояд саҳна биём ку бисёр мада барномаи мада дар кора ку раққосаву байгу сурудхону мисол иҷа мерафтем, факултет мерафтем ки барномаи мада иштирок кардем, барномаи чи. Баъд ҳами Дӯстмурод ҳами Синатулло омад, Синат гуфт ки ака гуфт шумо акаи Саъдӣ қати ӯ замони бояд мо Шамсиддин буд, группа дигар кас буд, ҳамон қати гуфт Данғара туй рафтем, ҳамҷо баромад кардем, гуфт бо мо ҳам хонаи мо доштагем, гуфт дар ҳам Данғара гуфт мо дӯстои шуморо о гирифтагем, мо синфи 10 11 будем, гуфт ҳамтари гуфт ака гуфт мо як саҳна дорем, як саҳна дорем, гуфт номаш бригада. Ҳамон вақт ки бригада мо я саҳна дорем, ҳамро пешкаш чи барномае ки кадесин ҳамҷо бигзаронем. Гуфтам майлаш. Баъд омадем дидем, баъд устоди Мирахмедов гуфтем ки ман саҳна дорам, гуфт мешавад. Зиёи саҳнача ба вай пародия ҷумъахон мекунад, мана ман инҷа бонуро бесиён мекунад, шумо инҷа саҳнача монед. Гуфтам майлаш, баъд ҷора ҳамҷо бозӣ карданд. Дигар ҳамҷо баъд бо ҳам бачае ки менеҷерро бозӣ мекард, бо ҳам се кас гап, баъд ҳар сеёро гирифтем, ай ҳамҷо Дӯстмурод, ана вақт Комилам набуд оле. Комил бозӣ карду, не ки Комил набуд. Комил қадимон и қату мерафт, қани мерафт, дигар бачаҳошон бозӣ мекарданд. Баъд ҳамин се кас дар ҳамҷо фаъол шудан мондам кардимо. Беҳтарин, беҳтарин, бовар кунед. Ягон латифаи бомаззаи ай хориҷа. Латифа? Ши, майнаш. Як бародар бигем хай меша. Ё ки афандӣ, ҳа? Я афандӣ, афандӣ. Бародари афанди. Бародари афанди. Ховай. Хонааш ховай, баъд дар телефон наушникҳо мондагӣ суруд гӯш кардасай, ҳамта ховуш бурдай. Баъд хонааш дуз медуроя. Дуз медуроя, мешифане рӯй мекунад, мекаши, ҳеч намеёв, и тараф, и тараф, у тараф хонаро хали мекунад, ҳеч намеёв. Мебине ки болои диванда ховай афанди. Ҳами устак меги ки ҳами телефонш ҳами бикашим накашим ки ӯ суруд гӯш кардаса ки яке суруд овоз баланд меша ку. Ки афанди мехез мега, э ба чӣ мекунӣ? Иам бачи худа мега, ака шумо кадоме занг задесай? Саҳнаи ҳаҷвӣ пешкаши шумо аз ҷониби Арабшо компания. Ҳамсоя? Биё ҳамсоя, назд сози тинҷи. Раҳмат, раҳмат, шумо назем тинҷи? Э бача, 2 соат чи дар берун фарёд кардам, фарёд кардам, миём и хона дар ҳама тит бе чӣ гапай тинҷи ҳай ҳама тит. Э рости гап ҳамсояҷон, қатъи ангар ҷанг шидем охи. Баъд и диван чӣ ба шикастагия? Охи бо шав бо оштӣ шидем. Диван че шав оштӣ шиде? Бачи ба болои қоши задагия? Бо сар ҷанг шиде. Беҳтарин, беҳтарин. Баҳорам мешукуфад дар нигоҳат, о дар нигоҳат пур аз гул гашт та ҷони ман бароҳад, о ҷон бароҳад. Баҳорам мешукуфад дар нигоҳат, о дар нигоҳат пур аз гул гашт та ҷони ман бароҳад, о ҷон бароҳад. Пур аз гул гашт та ҷони ман бароҳад, о ҷон бароҳад. Ман он абрам ки меоям зи дарё, ки гардам кӯҳ ба кӯҳ, саро ба саро, нишони кишти доре ташнаи об, ки боронам боронам баҳорам мешукуфад дар нигоҳат, о дар нигоҳат пур аз гул гашт та ҷони ман бароҳад, о ҷон бароҳад. Дам баҳори рафтам дигар наоям. Нигори рафтам дигар наоям. Дар асирҳои хок хӯрдам, шикори рафтам дигар наояд. Баҳорам бешукуфад дар нигоҳат, о дар нигоҳат пур аз гул гашт та ҷони ман бароҳад, о ҷон бароҳад. Пур аз гул гашт та ҷони ман бароҳад, о ҷон бароҳад. Ла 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 Браво, браво, браво. Браво, Сулаймон! Браво! Раҳмат, бародар Сулаймон. Саломат бошед. Яде саволои серьёзный тон биту. Ай касбтон розиен? Ҳар сетона. Худоро шукр, розием. Розием. Вақт розием касб. Агар розӣ намешидем, мо рӯи саҳна дига намерондем. Актёр намешидем, чӣ кора мешидем? Фахриддин, актёр намешидӣ, чӣ кора мешидӣ? Касб маълум ай. Ина ин Саъдӣ маълум. Ту чӣ кора мешидӣ агар актёр? Омӯзгор. Аввал мехости омӯзгор шавӣ? Ҳамин завқа доштӣ? Омӯзгорам ҳастай. Дар вилояти Қурғонтепа, шаҳри Бохтар, литсеи президентӣ да муаллими чӣ? Маҳфили бадеӣ. Маҳфили бадеӣ дарс метиҳад. Чӣ? Ман барномасоз мешидам. Шумо куҷои тамом кардагиан ка? Донишгоҳи технологияро. Технолог. Касби хеле категория кор кайса? Компютер, Касби хонасте хай. Ҳамсояи касб. Ҳамсояи ҳама касб. Ай ҳамин минбари баланд барои мухлисотон, барое ки нафарое ки моро тамошо доранд, барои мардуми шарифи Тоҷикистон ду ҷумлаи чӣ гуфтанед? Барои мардуми шарафманди Тоҷикистон аввало ассалому алайкум, мардуми шарафманди бонангу ба номуси ватан Тоҷикистони азизи мову шумо, мухлисони гиромиқадр. Ба ҳамаи шумо гуфтани онро дорам, ки ватанро дӯст бидорен ай сидқи дил. Худованд умри шуморо умри бедарди пурбобаракату ба тоат ато фармояд. Худоҷон, бою ба давлат шем, ватанро обод кунем. Беҳтарин. Фахриддинҷон. Ман хеле дар гапи Саъдиҷон хуш. Манам ҳамту. Роҷ кардам, чӯсем. Ин суханҳои пешвои миллат мона ҳама вақт мо агар мо ҷавоно мо хун ватан обод накунем, ҳама вақт мегӯянд, ки дигар ҳеҷ кас ягон бегона намеояд, ватан обод намекунад. Як бор биян бишинанд, бибинанд. Бишинанд, бибинанд. Бинанд, бибинанд, арақ кунанд, азоб бикашанд, бибинанд. Устод Муҳаммадҷон Шодиев фақат устод Хайюма бисёр мегуфт, аз Лоиқа мегуфт. Мегуфт, ки Хайюми озиам давр замон шодравон Лоиқа мегуфт, даври дарс медод Муҳаммадҷон Шодиев писана, баъдам вайша мегуфт. Ҷавоно мегуфт, ободгари ҷаҳони вайрон моем, дунёӣ чӣ лозим аст, ки худ дунёем, бегона наем, гарчи дурем зи ҳам, фарзанди ҳамоня додам ҳамоем. Ака ободгарем ҷаҳони якзод рӯза моем. Мо накунем, кӣ мекунад? Қурбонҷон, як ду ҷумла бугӯ. Гуфтанием, ки фақат Тоҷикистон ба пеш. Ба пеш, ба пеш. Бо як чор мисли шеъри дигар дар калам омад. Мо тоҷики тоҷ дорем, мо нангу номус дорем, мо мухлиси футболем, шину бинем, мо як дастаи зур дорем, Тоҷикистон ба пеш. Ба пеш, Тоҷикистон ба пеш. Беҳтарин, беҳтарин. Мухлисои азиз, ҳар чизе ки шумо менависед, мо ҳамаша ба назар мегирем. Ҳар дархост, ҳар талабе ки шумо мекунед аз мо, мо ба назар мегирем. Гуфти Мансур, бинавис, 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 баъд мо ӯша мебинем, ки чӣ мешавад. Кадом ҳунармандеро ки шумо мехоҳед дар барномаи шину бин бинед, марҳамат дар комментариҳо нависед. Имрӯз меҳмони барномаи мо буданд Фахриддинҷон, Саъдиҷон, Қурбонҷон, Сулаймон Сафаров, Насриддин Асадзоев ва Умедҷони Султонзод. Як лаҳза бо шумо суҳбат кардем. Бо мо бошед. Барномаи шину бинро шумо тамошо кардед. Хайр. Саломат бошед. Шину бин. Шину бин. Шину бин. Шину, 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 бину, бину, шину, шину, бин. Шину, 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 бину, бину, шину, шину, бин. Шину бин.